салом алейк хоҳарони бародарони гиромӣ, дарси дуввуми омӯзиши калимаҳои забони англисӣ шурӯъ кардем. боварӣ дорам ки дарси якум ҳатман шумо хондед, дидед ва навиштед, дар хотиртон гирифтед, чун 5 калима мушкиле нест. дар 10 дақиқа агар саҳар хонда бошед, шаб хонда бошед, ду бор ки хондед, умуман дар хотиртон мемонад. дафтар ручка дар даст дорам, барои шумо маслиҳат ҳам медиҳам. вақте ки ман калимаҳои гӯш мекунам, ҳатман дар дафтар менависам, чун вақте ки дар дафтар менависед, ду баробар дар хотиртон мемонад ва фикр мекунед вақти навиштан. мегирем аз дарси гузашта калимаи картошка, потейто. фикр мекунед, ҳарфоша фикр мекунед, навиштана сар мекунед. вақте асаб кор мекунад, дутарафа дар зеҳни шумо ин калима мемонад. маслиҳат медиҳам ки ҳатман дафтари ручка бояд дар паҳлӯи шумо бошад вақти омӯхтан ва аз худ кардан. ин маслиҳати муҳим аст. фаромӯш накунед дӯстои азиз, чун вақте ки фаромӯш кардед, ҳатман дафтара мекушоед, мебинед ки калимаҳо ҳаст, мехонед, боз такрор мекунед, боз мустаҳкамтар мешавад. давоми дарс маҳсулоти хом 5 калима гуфтидем, 5 калимаи дига илова мекунем, ҳамагӣ 10 та мешавад. ин маҳсулоти гӯшти аст. бо забони англисӣ мит мегӯянд. мит худиш танҳо гӯшт аст. биф гӯшти гов. такрор мекунем. биф, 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 биф. лам гӯшти гӯсфанд. такрор мекунем. лам гӯшти гӯсфанд. лам, лам, лам. такрор мекунем. лам, лам, лам. давомаш дӯстои азиз, chicken гӯшти мурғ. chicken, chicken. такрор мекунем. chicken, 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 chicken. давомаш, fish моҳӣ. fish, fish, fish. такрор мекунем дӯстои азиз. fish, fish, fish. албатта ҳамаи мо гӯшти хуб намехӯрем, чун мусалмон ҳастем, аммо донистанаш зарар надорад. хато карданатон мумкин аст, яке гӯшти хука гирифтанатон мумкин аст. ба ҳам хотир мегӯем pork, pork, pork. гӯшти хук. pork. такрор мекунем. pork, pork, pork. дарси аввал 5 калима буд, дарси дуввумам 5 калима аст, ҳамагӣ 10 калима шуд. ручка, дафтар фаромӯш накунед, нависед, дар хотиртон гиред. бегоҳ 10 дақиқа хонед, саҳар 10 дақиқа хонед, бовар кунед, зуд ёд мегиред, дар хотиртон мемонад, чун ин калимаҳое ки ман гуфта истодам, дар ҳама ҷо дидан мумкин аст. бозор ки рафтед мебинед, хона ки омадед мебинед, вақти хӯрдан мебинед. фаромӯш накунед, дар хотиртон гиред, аз ёд кунед бародарои азиз. баъдан дар комментария нависед, фаромӯш накунед, чун барои мо муҳим аст ки ба ҳамин дарс барои шумо кӯмак карда истодааст ё не.